дуруд ба тамошобинони телевизиони варзиш. гузориши мустақими мо аз шаҳри Москав қабл аз бозии мунтахабҳои футболи Португалия ва Марокаш манзури шумо мегардад ва бояд бигӯем ки имрӯз тими мунтахаби Марокаш бо тими футболи Португалия тавоно дидор анҷом медиҳад ва то ҷое албатта ин барои дастаи мазкур бениҳоят мушкил хоҳад буд. ва албатта Криштиану Роналдои тавоно бо мунтахабаш дар бозии аввал нишон дод ки онҳо на танҳо дар ин мусобиқот балки на танҳо дар ин гурӯҳ балки мусобиқот метавонанд як натиҷаи хубро ҳам нишон бидиҳанд. ва ҳоло мо акнун Португалияро муқобили тими мунтахаби футболи Марокаш мебинем ки дар даври дуюми рақобатҳои гурӯҳӣ бо ҳам меоянд ва бояд хотиррасон кард ки дар дидори аввал Португалия бо ҳисоби 3-3 дар рақобат бо мунтахаби футболи Испания бозиро ба анҷом расониданд ва ин нишона аз он аст ки тими мунтахаби Португалия на танҳо дар ҷоми Аврупо 2016 муваффақ шуд ва ҳамчунин онҳо дар ҷоми ҷаҳонии соли 2018 низ метавонанд ба натиҷаи хеле ҳам хуб даст ёбанд. ва ҳоло акнун пас аз чанд лаҳза мо шоҳиди як бозии ҷолиб миёни ин ду дастаҳо мешавем ва мунтахаби футболи Марокаш дар бозии аввал ғайри чашмдош аз тими мунтахаби футболи Эрон бо ҳисоби 0-1 ба шикаст дучор омад ва албатта аз ин ҳолат сармураббии даста ва ҳамчунин ҳайати бозингарони тим бисёр ҳам изҳори нигаронӣ карданд ва сармураббии тими мунтахаби Марокаш мутахассиси фаронсавӣ Ренард дар нишасти хабарӣ иброз намуд ки дар бозии муқобили дастаи миллии Португалия мо барои натиҷа талош хоҳем кард ва имкон дорем ки дар ин рақобат барои имтиёз талош намоем. ва дар ҷавоб бошад Фернандо Сантуш сармураббии мунтахаби Португалия иброз кард ки нобаста аз он ки онҳо дар бозии аввал як имтиёз ба даст оварданд ва ба ҳариф эҳтироми хоса доранд, махсусан мунтахаби футболи Марокаш. ва Фернандо Сантуш иброз кард ки бовар дорам ки футболбозон аз уҳдаи вазифаи худ дар ин бозӣ ба хубӣ мебароянд. ва ҳамчунин хотиррасон мекунем ки сармураббии дастаи мунтахаби футболи Марокаш дар нишасти матбуотӣ мутахассиси 49-солаи фаронсавӣ Херве Ренард иброз кард ки онҳо бо як нерӯи дигар муқобили Португалия бозӣ мекунанд ва ӯ қайд кард ки Португалия на танҳо 2 сол қабл дар Аврупо қаҳрамон шуд, онҳо дар ин мусобиқот низ яке аз муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани унвони чемпионӣ ба ҳисоб хоҳанд рафт. ва то куҷо суханҳои сармураббии мунтахаби Марокаш ҷо дорад, мо албатта дар бозиҳои дигар махсусан рақобатҳои дигари гурӯҳ хоҳем дид. дар ин бозӣ нақши футболбозони асосии ҳарду даста бениҳоят муҳим аст, махсусан Криштиану Роналдо ки дар бозии аввал хетрикро ба номи худ анҷом дод ва Сантуш ҳам иброз кард ки Роналдо ҳоло як рамзи асосии мунтахаби футболи Португалия ба ҳисоб меравад ва мо бовар дорем ки дар бозии муқобили Марокаш низ ин бозингар метавонад ба задани гол даст ёбад. ва дӯстони азиз, телевизиони варзиш ҳамеша гузоришҳои мустақими худро аз ҷараёни рақобатҳои ҷоми ҷаҳон 2018 манзури шумо мекунад ва бовар дорем ки аз бозиҳое ки телевизиони варзиш мустақиман манзури шумо мегардонад ҳаловат мебаред ва мо ҳатман боз муфассалтар аз ҷараёни рақобатҳо ба шумо маълумот хоҳем дод.